Салому алейкум подписчикои канали Хурик 9550 ҳунар. Як чизи муҳима барои шумо фаҳмонданиям. Назима бисёр мебия одно и то же. Мақсад чи? Лампочка дар мегира, гарм намекуна. Яй сабаб кам мемонем, ова кам мемонем. Тез дам ба дам мемонем. Ана инами тен месуза. Тен суза чихери нишон метия мисол света. Бародар ҳамаи ҷош кор мекунад. Яке ки дар ин шак шуди ҳамаи ҷош мисол навай. Контакто ҳама навай. Ана мисол света мезани лампочка дар мегираву гарм намекунад. Мақсад ток омадеста, как нада ҳамаи ҷош кор мекунад, бояд гарм кунад. Ну лампочка дар мегира, гарм намекунад. Бародар ҷон инами тенай да танаи корпус часпидагиай. Ям да танаи корпус часпидаги ин соз намешавад. Дӯсти азиз. Бародар ҷон бефоида чӣ накун, хубаш рав ягон чизи нав бигир. Мақсад ана як тифайли нав бигир, простоё нагир. Ягон чиз соз бигире ки аму фурӯшандаам бу кафолат бита. Баъд дар ин шая бор бикшо ки ина инҷа яхелаш метавона инеро биканан. Амирам ҳами ҳолатам метавона ки лампочка даргира, гарм намекунад. Ана бародарҷон ҳами як гуфтум ба ҳар як тайто бифаҳмонам то шо азоб накашед. Зинда бошед. Раҳмат ки бо мо ҳастед, бо дастгирии мо ҳастед. Лайк аҷиқи барои як камбағал дигам бифаҳма. Раҳмат.